омада ҳам қадамай сояи маи дардай дар рӯи ма маҳкамай неки меҳри ту пишти дардай зард мӯҳои форами ту ба ҷота намегира неки ягон мӯҳ зардам гард тамоми дунёро қадима дӯстдор ёфтӣ бугӯ ман номардай бугӯ ман номардӣ дӯстдор биёвӣ қадима ҳақ дорӣ бугӯ ман номардӣ бугӯ ман номардӣ агар гирья диди қати ма ҳақ дорӣ бугӯ ман номардӣ бугӯ ман номардӣ баъди рафтан тамбини бадӣ ма ҳақ дорӣ бугӯ ман номардӣ бугӯ ман номардӣ қати набошум рӯзои сангинда ҳақ дорӣ бугӯ ман номардӣ дар қатра қатра ай шодӣ оби дидата нарезум ҳатто бад буда خوابی دیدتم دور نشیده یاد با جوش خنده نکردی حق داری بگوی نامردی برای نگردی кӯдаки бериш лезва харид номад рӯи даст маю кӯдак ришдор шида неки номад ойлamaста кӯдаки камбағали газет фурӯши будка ҳози дар дига ҳаётай ӯ ҳаёта буд кадрепош мерафт да мерса ҳози худиш да мерса фикри ҳаёта зиндагиш дига шида якчи места номи ты қатияму ваъдае ки да ты карда биё агар ки накард бад бугӯша номарда чанд қа сол гузашт ки ман ва ты надидем якдигара чанд қаши нагуфтем мираненко тоқа дига нара даврои барот мезадам чанд сата ягувара бад пиён миёмам хабка нагу мақсадта мара ты чӣ дошиди майли хиёнат кади майли неки биё бо қабулут накам бугӯ номарди ты хона вайрон шиди мегӯи фикри худша дора омаданат як сабаб ҳар гилбӯи худша дора дар қатра қатра ай шодӣ оби дидата нарезум ҳатто бад буда خوابی دیدتم دور نشیده یاد با جوش خنده نکردی حق داری بگوی نامردی